Тозатарин хабарҳо ва гузоришҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии Радиои Озодӣ аз Прага пешниҳоди шумо мекунем. Салом. Сархати мавзӯъҳои муҳим. Тоҷикистон барои бартараф кардани оқибатҳои барфрезии шадид аз созмонҳо ва кишварҳои хориҷӣ кӯмак хост. Озмоиши мушакҳои эронӣ Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро нороҳат кардааст. Мо гуфтаем, ки ҳукумати Амрико ин гуна амалҳоро нодида намегирад. Мо амал мекунем, мо қотеъ хоҳем буд. Мо бо садои баланд мегӯем ва ҳама корро барои муҳофизати мардуми Амрико ва мардуми саросари ҷаҳон анҷом медиҳем. Ва сокинони деҳоти кӯҳии вилояти Хатлон орзу доранд, ки рӯзе соҳиби пойгоҳи муосири лижаронӣ хоҳанд шуд. Дар қатори дигар соҳаҳое, ки варзиши ноҳия аст, мо лижарониро ҳатман мекунем. Тоҷикистон барои бартараф кардани оқибатҳои барфрезии шадид аз созмонҳо ва кишварҳои хориҷӣ кӯмак хостааст. Дар муроҷиати Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон гуфта шудааст, бартараф кардани паёмадҳои ин офати табиӣ харҷи маблағҳоеро тақозо мекунад. Барфрезиҳои шадиди рӯзҳои ахир дар манотиқи кӯҳистонии Тоҷикистон бархе аз роҳҳои иртиботро баст. Дар натиҷаи фаромадани миқдори зиёди тармаҳо то кунун 8 нафар ҷони худро аз даст доданд. Навореро, ки ҳоло шумо мебинед, як корбари Радиои Озодӣ фиристод ва дар он лаҳза аз асорати тарма берун овардани ҷавони тоҷик сабт шудааст. Ҳаракати нақлиёт дар роҳи Душанбе-Чаноқ аз субҳи рӯзи 1 феврал дар ҳар ду самт барқарор гардид. Умеда Юсупова, сухангӯи Вазорати ҳолатҳои изтирории Тоҷикистон, имрӯз ба Радиои Озодӣ хабар дод, ки шоми дирӯз раҳбарияти чанд вазоратхонаҳо ва ширкати АРС аз маҳалли қисматҳои осебдидаи ин роҳ дидан карда ба хулоса омаданд, ки ҳаракат дар ҳар ду самт аз сар гирифта шавад. Тоҷикистон расман аз 1 феврал фурӯши чиптаи парвоз ба самти Душанбе-Тошкандро оғоз кард. Чиптаҳо дар дукони ширкати Сомон Эйр ва фурудгоҳи байналмилалии Душанбе фурӯхта мешаванд. Дар ҳоли ҳозир нархи як чипта 1164 сомонӣ, муодили тақрибан 150 доллар муайян гардидааст. Аммо масъулини ширкати Сомон Эйр мегӯянд, мавзӯи арзонтар кардани чиптаҳо дар оянда баррасӣ мешавад. Тибқи нақша, нахустин парвози озмоишӣ рӯзи 10 феврал сурат гирифта, парвози мунтазам аз Душанбе ба Тошканд 20 феврал шурӯъ хоҳад шуд. Парвозҳо то анҷоми мавсими зимистона ҳафтаи як бор ва дар тобистон 2 бор сурат мегирад. Иртиботи ҳавоии миёни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон соли 1992 қатъ шуда буд. Барномаро идома медиҳем. Дар Авдикиеваи Украина вазъият ҳамона муташанниҷ боқӣ мемонад. Дар ин шаҳр бинобар даргириҳо ва сардии бесобиқа вазъи изтирорӣ эълон шудааст. Дар пайи бархурдҳои мусаллаҳонаи чанд рӯзи ахир нирӯҳои давлатӣ ва ҷудоихоҳони рӯ ба Русия талафоти ҷонӣ доштанд. Шурӯъ аз 1 феврал раёсати Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид бар дӯши Украина афтод ва интизор меравад, ки рӯзҳои наздик вобаста ба вазъи Авдеевка ҷаласа баргузор шавад. Суҷдаи Мирзо мавзӯъро идома медиҳад. Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид бо нигаронӣ аз мавҷи нооромиҳо дар шарқи Украина ба хатми даргириҳо даъват кард. Аъзои Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид бо ибрози эҳтиром ба тамомияти арзӣ ва соҳиб истиқлолии Украина таъкид карданд, ки бархурдҳо ба ҳаёти мардуми осоишта таъсири вахим доранд. Шӯрои амният ҷонибҳоро ба татбиқи оташбас даъват кард. Бархурдҳои мусаллаҳонаи рӯзҳои ахир дар шарҳи Авдеевкаи Украина боиси талафоти ҷонӣ дар миёни нирӯҳои давлатӣ ва ҷудоихоҳони рӯ ба Русия шудааст. 31 январ хабарнигорон шоҳиди ҷароҳатҳои як сокини Авдеевка буданд, ки табибон ба ӯ ёрии аввалия мерасониданд. Нозирони Созмони амният ва ҳамкории Аврупо мегӯянд, ки даргириҳои шадид ва оташи мутақобили тарафҳо 28 январ оғоз ёфта, ҳамон шабонарӯз беш аз 2300 таркиш сабт шуд. Созмони амният ва ҳамкории Аврупо аз тарафҳои даргир тақозо кард, ки ба созиши оташбаси соли 2015 садоқат нишон диҳанд. Ин созмон дар минтақаи бархурди нирӯҳои давлатии Украина ва ҷудоихоҳон паноҳгоҳҳои муваққатӣ ташкил кардааст. Дар шаҳри Авдеевкаи таҳти назорати нирӯҳои давлатии Украина, ки аз барқ, гармӣ ва об Маҳрум шудааст, Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо камаш ба 17 ҳазор фарди осоишта ёрии башардӯстона расонд. Ҳарорати ҳаво ба 18 дараҷаи зери сифр баробар буда, дар хаймаҳои гарм мардуми зиёде имкон доранд, ки захираи барқи телефонҳои мобили худро такмил ва ғизои гарм тановул кунанд. Баҳси ба ҷои амн кӯч додани сокинони Авдеевка дар ҳукумати Украина ҷараён дорад. Ҳар яке аз тарафҳои даргир ҷониби муқобилро ба нақзи оташбас айбдор мекунад. Мегузарем ба хабару гузоришҳои дигар. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мегӯяд, озмоиши мушаки баллистикӣ дар Эрон мухолифи созишномаи атомӣ аст, ки Ҷумҳурии Исломӣ онро соли 2015 бо қудратҳои ҷаҳонӣ имзо кард. Аъзои Шӯрои Амният масъалаи озмоиши мушаки баллистикӣ дар Эронро рӯзи 29 январ паси дарҳои баста баррасӣ намуданд ва Амрико гуфт, ки аз ин амалкарди Эрон нигарон аст. Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Сафири Амрико дар Созмони Милал озмоиши мушаки баллистикӣ дар Эронро ғайриқобили қабул номид ва гуфт, озмоиш мухолифи як қатъномаи Созмони Милал аст, ки ба Эрон иҷоза намедиҳад мушакҳои қодир ба ҳамли кӯлоҳакҳои ҳастаӣ бисозад. Мо гуфтаем, ки ҳукумати Амрико ин гуна амалҳоро нодида намегирад. Мо амал мекунем, мо қотеъ хоҳем буд. Мо бо садои баланд мегӯем ва ҳама корро барои муҳофизати мардуми Амрико ва мардуми саросари ҷаҳон анҷом медиҳем. Ники Ҳален дар ин бора рӯзи 31 январ дар Нью-Йорк сухан гуфт, вале дар дигар ҷой, дар шаҳри Парижи Фаронса, Муҳаммад Ҷавод Зариф, вазири умури хориҷии Эрон, гуфт озмоиши мушак мухолиф ба қатъномаи Созмони Милал нест. هیچ یک از موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی ایران برای قابلیت حمل سلاح هسته‌ای طراحی نشدند. Мақомоти Амрико мегӯянд, Эрон рӯзи 29 январ мушаки баллистикиро озмоиш кард, ки қодир ба бурди кӯлоҳакҳои атомӣ ва ҳам қодир ба парвоз дар масофаи 1010 километр аст. Фаронса ҳам аз озмоиши ин мушак изҳори нигаронӣ кардааст. Соли 2015 Шӯрои Амнияти Созмони Милал бо қабули қатъномаи созиши атомии Эрон бо қудратҳои ҷаҳониро тасвиб кард. Бар асоси созиш, Эрон дар ивази аз байн бардоштани таҳримоти байналмилалӣ бояд фаъолиятҳои атомиашро маҳдуд мекард. Бармегардем ба Тоҷикистон. Константин Бондаренко, иқтисоддони маъруфи тоҷик, ки чанд рӯзи пеш ба таври нобаҳангом фавтид, рӯзи 31 январ ба хок супорида шуд. Ӯ яке аз ҷонибдорони ислоҳоти иқтисодӣ дар Тоҷикистон буд ва назарҳову таҳлилҳояш хеле зиёд дар доираҳои хабарнигорӣ истифода мегардид. Константин Бондаренко ҳамагӣ 37 сол дошт ва ба гуфтаи модараш баъди хатми Донишгоҳи Олии иқтисодии шаҳри Киев бояд баҳори имсол издивоҷ мекард. Ҳамкорони мо дар маросими видо бо ин иқтисодшиноси шинохта ширкат намуда, зиндагиномаи кӯтоҳ ва аммо пурбори ӯро варақгардон карданд. Маросими видо бо иқтисоддон Константин Бондаренко дар калисои Николи Муқаддас дар Душанбе баргузор шуд. Бондаренко 29 январ дар манзили зисташ дар шаҳри Душанбе даргузашт ва модараш Наталия Бондаренкоро танҳо гузошт. Ба гуфтаи модар, қарор буд баъди хатми Донишгоҳи Олии иқтисодии шаҳри Киев Константин дар шаҳри Душанбе тӯи арӯсӣ барпо кунад, аммо қисмат дигар будааст. С 15-го такой тут грипп уже начался. А потом вроде получше стало. Аз рӯзи 15 январ ӯ гӯё ба зуком гирифтор шуд. Баъдан мисле ки вазъаш каме беҳтар шуд, аммо тавре духтурон гуфтанд, дилаш аз тахикардия ё дилзанак азият мекашид. Вақте шушҳояш бемор шуд, духтурон хостанд, ки нахуст шушро табобат кунанд, аммо дил бардошт накард. Ҳамаи ҳамсояҳо маро мепурсиданд: Константин кай зан мегирад? Тӯйро мунтазир буданд, аммо акнун ба мотамаш меоянд. Ну когда же он женится, когда же он женится? И вот видите, ждали свадьбу, а придут на поминки. Табибон гуфтанд, бемории Константин ҳангоми муоинаи хона ба хонаи ҳамшираҳои шафқат ошкор шудааст, ки чанд рӯз боз бемор будааст, аммо ба духтур муроҷиат накарда ба худмуолиҷа машғул гардидааст. Фавтида Бондаренко хоб бо бемории норасогии шадиди роҳҳои нафас ва кори дил, илтиҳоби шадиди шушҳо аз ҳар ду тараф, пневмофибрози музмин, беморӣ бронхоэктазия, норасогии нафаскашӣ дуюм сеюм дараҷа фавтидам. Уничтожать в том числе. Дар Тоҷикистон Константин Бондаренкоро на танҳо ҳамкорон ва ё ширкатдорони маҳфилҳояш мешиносанд, балки дар як муддати кӯтоҳ ӯ ба ҳайси шораҳи ҳирфаии иқтисодӣ дар матбуоти тоҷик ном баровард ва расонаҳо дар ин ё он масъалаҳои иқтисодӣ зуд-зуд аз нутқи ӯ иқтибос мекарданд. Бондаренко як шахсияте буд, як коршиносе буд, ки ба ҳар сурат дидгоҳи худаша дошт, нисбати ин ё он масъала нуқтаи назари хоси худаша дошт. То кадом андоза гӯем ки муваффақ ва қобили қабул буд, ин чиза мо мутолиа мекардем ва барои худ бардошт мекардем ва онро истифода мекардем. Константин Бондаренко соли 1979 дар шаҳри Душанбе ба дунё омада, нахуст Донишгоҳи техникии Тоҷикистонро дар риштаи муҳандиси алоқа бо дипломи сурх хатм кардааст. Як муддат ӯ дар хадамоти алоқа фаъолият карда, баъдан ба омӯзиши иқтисодиёт пардохтааст. Соли 2009 ӯ Маркази бозори озоди Тоҷикистонро таъсис дод, ки ба ҳайси як маркази таҳлилӣ дар мавриди масоили иқтисодӣ бар расонаҳо назар медод. Ин марказ дар минтақаҳои гуногуни кишвар маҳфилҳо низ доир мекард, ки дар он ҷавонон имкони ошно шудан бо раванду қонуниятҳои иқтисодиётро доштанд. Гузориши муфассал аз маросими видео бо Константин Бондаренкоро метавонед дар сомонаи cw.ozodi.org ва Озоди Видео тамошо кунед. Вакилони парлумони Тоҷикистон рӯзи 1 феврал қонунеро қабул карданд, ки ба гуфтаи муаллифонаш ба рушди саноати кишвар нигаронида шудааст. Дар тарҳи қонуни нав барои расидан ба ин ҳадаф аз ҷумла бунёди садҳо корхонаҳои хурду миёнаи саноатӣ дар назар будааст. Мардони Муҳаммад дар суҳбат бо Шариф Раҳимзода, узви парлумон ва яке аз муаллифони қонуни сиёсати давлатӣ дар соҳаи саноат, зарурати таҳияи ин лоиҳаро суол кард ва мусоҳибаро шумо метавонед ҳамин гуна дар сайти озодӣ.tj тамошо кунед. Ҳукумати ноҳияи Шамсиддини Шоҳин тасмим дорад, ки ду майдони лижатозиро дар маркази ноҳия бозсозӣ кунад. Ин ноҳияи ҷануби Тоҷикистон минтақаи сербарф аст ва сокинони он ба лижаронӣ, ки яке аз намудҳои гаронарзиши варзишист, майли зиёд доранд. Барои Юсуфӣ мегӯяд, ҳоло ҷавонону кӯдакон дар ин ҷо аксаран аз лижаҳои худсохт истифода мекунанд ва орзу доранд, ки аз миёни онҳо дар оянда варзишгарони касбӣ ба воя мерасанд. Ҷавонон ва наврасони лижарони ноҳияи Шамсиддин Шоҳин бо иллати адами майдони лижаронӣ дар саҳроҳои боз ва заминҳои кишти сокинон тамрин ва сабқат мекунанд. Бо манзури ин мушкил мақомоти ҳукумати ноҳия бо ирсоли нома аз Кумитаи ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ дархости ихтисоси замин ва бунёди майдони мувофиқи лижаронӣ кардаанд. Мо дар хусуси дастгирӣ кардани ҳамин соҳа дар ноҳия масъалагузорӣ кардем. Мо дар хусуси ҷудо кардани замин ягон душворӣ намешавад, мо омода ҳастем. Ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, Шӯроободи собиқ, аз минтақаҳои кӯҳии Тоҷикистон аст, ки дар 6 моҳи тирамоҳу зимистон ҳавои сард дорад. Бо ин манзур дар соли 2014 дар ин ноҳия мактаби махсуси лижаронӣ таъсис дода шуд. Ҳукумати маҳаллӣ барои ин мактаб 20 адад ҷиҳози лижаронӣ тақдим кард. Бо ҳамон роҳбари баъзаи дар Сафедара будагӣ мо ба тариқи телефонӣ дар алоқа будем, мактуб навиштем ва ё ваъда карданд, ки ба мо аз ҳамон лижаҳое ки дар захирашон ҳастанд моро таъмин мекунанд. Яъне ки дар қатори дигар соҳаҳое ки варзиши ноҳия аст, мо лижарониро ҳатман эҳё мекунем. Аксари кӯдакон ва ҷавононе, ки дар майдони лижаронии ноҳияи Шоҳин машғули тамрин ҳастанд, бо ҳавас ба ин навъи варзиш ворид шудаанд. Ширкати аксари кулли онҳо дар сабқатҳои бонуфузи дохилӣ ву хориҷӣ ба мушоҳида намерасад, аммо шумораи ҳаваскорони лижаронӣ дар ин ноҳияи дурдаст меафзояд. Ман мехоҳам, ки дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва берун аз ҷумҳурӣ ғолиб омада парчами Ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорам. Ва ин мавзее ки ҳоло дида истодаед, дар ин ҷо мо ҳар рӯз ба машқу тамринҳо машғул мешавем ва мехоҳем, ки ин ҷо оянда ба мисли Сафедара як мавзеи хуби лиҷаронӣ шавад ва омада дар ин ҷо одамо аз тамоми ҷумҳурӣ омада ин ҷо лиҷаронӣ карда хуб истироҳат кунанд. Сокинони ин маҳал лижарониро ибтидо бо лижаҳои худсохт дар ин мавзеъ омӯхтанд ва ҳоло низ теъдоди аъзами онҳо бо лижаҳои худсохт лижаронӣ мекунанд. Аммо мураббиён ва худи варзишгарон низ умед доранд, ки ин намуди варзиш дар ноҳияи кӯҳистонии Шамсиддини Шоҳин ва ҳамин тавр дар Тоҷикистон рушд карда ва наврасону ҷавонони тоҷик дар мусобиқоти минтақавӣ ва байналмилалӣ ширкат хоҳанд кард. Ва ахбору гузоришҳои аз ин бештарро дар вебсайти cw.ozodi.org ва саҳифаҳои вижаи мо дар Фейсбуку, Твиттер ва Одноклассник дунбол кунед. Наворҳои диданӣ дар Озодӣ Видео Ютуб гузошта шудааст. Ташаккур, ки моро то ин дам ҳамроҳӣ кардед, ва то барномаи фардо худо нигаҳдори ҳар яки шумо.